вақте худованд занро меофарид, хеле тӯл кашид. фариштаҳо омаданд ва ба худованд гуфтанд: чаро офариниши ин мавҷудат ин қадар тӯл мекашад? худо гуфт: бояд бештар аз 20 ҳаракатро барояш халқ кунам, то битавонад аз ҳама гуна ғизо истифода кунад. вақте бемор мешавад, худашро дармон бикунад. битавонад рӯзе 18 соат бидуни миннат кор кунад. ҳамзамон дуто бачаро дар оғӯш бигираду муҳаббаташон бидиҳад. зан метавонад бо як буса аз зонуи захмӣ то қалби шикастаро шифо бидиҳад. фариштаҳо гуфтанд: ин ки хеле латифу нозук аст. худо гуфт: вале ман қавӣ офаридамаш. наметавонед тасаввур кунед ки чӣ чизҳоеро метавонад таҳаммул кунад. худо гуфт: ман барош ашк тароҳӣ кардам. ашки як зан ғамҳош, танҳоиҳош, ранҷ, ишқаш ва ғурурашро нишон медиҳад. ман як мавҷуди ғайриоддӣ ба исми модар халқ кардам.